даъвати Си Ҷинпин аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои боздид аз Чин. ҳавасмандсозии ҳукумат ба табибону омӯзгорони вилояти Суғд хонаҳои истиқоматӣ месозанд. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов бунёди боғҳои нав оғоз ёфт. чӣ гуна беташхис метавон фаҳмид ки гирифтори омикрон шудед? посухи табиб. президенти Арманистон истеъфо дод. моҳи феврал дар ҷумҳурии Тоҷикистон бориши зиёди борону барф дар назар аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими кушодашавии бозиҳои олимпии зимистона 2022 даъват карда шуданд. иттилоъ додааст хабаргузории Ховар. чунин даъватномаро аз Си Ҷинпин роҳбари Чин дар баробари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин роҳбарони як қатор кишварҳои дигар низ гирифтанд. маросими кушодашавии бозиҳои олимпии зимистона 2022 санаи 4 феврал дар варзишгоҳи Пекин дар назар аст. феълан омодагиҳо дар Чин идома дошта се маҳалли олимпиро аллакай санаи 27 январи соли равон ифтитоҳ мекунанд. дар мавриди даъвати меҳмонон ба ин чорабинӣ Пекин изҳор дошт ки даъватномаро унвонии мақомдорону чеҳраҳои шинохтаи сатҳи ҷаҳонӣ равона намудааст. қаблан Дмитрий Песков сухангӯи президенти Федератсияи Русия изҳор дошт ки интизор меравад нахустин сафари хориҷии Владимир Путин дар соли 2022 ба Чин сурат гирад. дар назар аст ки президенти Федератсияи Русия дар маросими кушодашавии бозиҳои олимпии зимистона иштирок намояд. маврид ба зикр аст ки бозиҳои зимистона дар Чин аз 4 то 20 феврали соли ҷорӣ баргузор мегарданд. мусобиқаи варзишгарон дар намудҳои гуногун аз ҷумла лижаронӣ, рақси болои ях, бобслей, биатлон, фристайл, хоккей ва ғайра дар назар аст. дар вилояти Суғд ба сохтмони хонаҳои истиқоматӣ барои мутахассисони соҳаи тиб ва маориф шурӯъ мекунанд. ҳадаф аз роҳандозии ин тасмим пешгирӣ аз муҳоҷиршавии мутахассисони соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла табибону омӯзгорон гуфта мешавад. бино ба иттилои манобеъ, Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, дар ҷаласаи ҳукуматие ки нишондиҳандаҳои иҷтимоиву иқтисодии ин вилоят баррасӣ мешуд, дастур додааст. раиси вилоят ҳамаи раисони шаҳру ноҳияҳо, ректорони донишгоҳҳо, роҳбарони корхонаҳои бузурги истеҳсолии Суғдро бархезонд ва дар бораи сохтмони хонаҳои истиқоматӣ ба табибону омӯзгорон дастур дода, роҳбарони бонкоро низ барои иҷрои ин кор муваззаф намуданд, гуфт манбаи Спутник Тоҷикистон. ин дастури раиси вилояти Суғд ба хотири дастгирии иҷтимоии мутахассисони соҳа ва пешгирӣ аз муҳоҷиршавии онҳо арзёбӣ мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба ноҳияи Ҷаббор Расулов ташриф оварда дар ҳашараи ниҳолчинонӣ иштирок намуд. боиси зикр аст ки бо мақсади таъмини иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бунёди боғҳои наву интенсивӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии Асилбек, ҷамоати деҳоти Деҳмой ва истиқлоли ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳия ба бунёди боғҳои нав оғоз бахшида шуд. дар маъракаи ниҳолчинонӣ теъдоди зиёди буғпарварон ва кормандони ташкилоту идораҳо иштирок карданд. дар ин бора хадамоти матбуотӣ раиси вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. табибон нишонаҳои асосии омикронро ном бурданд ки бидуни ташхис ҳам бемор метавонад пай барад ки гирифтори омикрон шудааст. комиссари департаменти ҷамъиятии тандурустии Чикаго Элисон Арвади мегӯяд, яке аз нишонаҳои аслии гирифторӣ ба омикрон дард дар гулӯ мебошад. Арвади мегӯяд, дарди гулӯ то анҷоми ташхиси COVID-19 метавонад аз гирифтории бемор ба омикрон гувоҳӣ диҳад, навиштааст газета.ру бо таъкия ба NBC Чикаго. мо хеле рӯшан мебинем ки дард дар халқ аз пешгӯикунандаҳои асосии мубталоӣ ба омикрон мебошад, таъкид намудааст мутахассис. қаблан сироятшинос Евгений Тимаков изҳор дошт ки дарди сар, гулӯ, гирифтагии овоз ва мушкилӣ дар қазои ҳоҷат тақрибан нишонаҳои 100% гирифторӣ ба коронавируси навъи ҷадиданд. барои омикрон инчунин бехобӣ, ҳарорати баланду дарди шикам хос арзёбӣ шуданд. ёдовар мешавем ки штамми нави COVID-19 бори аввал дар Африқои ҷанубӣ ва Ботсвана пайдо шуд. он аз дигар навъҳо бо панҷшавӣ бо суръат фарқ мекунад. сарвари Арманистон тасмим гирифтааст аз курсии мақоми раёсатҷумҳурӣ канор равад. президенти ҷумҳурии Арманистон Армен Саркисян истеъфо дод. дар ин бора сарвари давлат дар вебсайти худ хабар дод. ман муддати хеле тӯлонӣ фикр кардам ва пас аз тақрибан 4 соли кори фаъол тасмим гирифтам ки аз мақоми раиси ҷумҳурии Арманистон истеъфо диҳам. ин комилан тасмими эҳсосотӣ нест ва аз як мантиқи муайян бармеояд, таъкид кардааст Саркисян. ба гуфтаи ӯ президенти ҷумҳур абзори
абзори зарури барои таъсир расонидан ба равандҳои бунёдии сиёсати дохилию хориҷии кишвар дар давраи душвори кунуниро надорад. Саркисян қайд кард ки ниҳоди сарвари давлат набояд объекти ғайбат ва назарияҳои тавтеа бошад ки таваҷҷӯҳи ҷомеаро аз масъалаҳои муҳим дур кунад. имрӯз ба Арманистон амали пурмазмун ва хуб андешида шуда лозим аст, гуфт ӯ. дар акси ҳол мо арманиёни тамоми ҷаҳон ба ҳадафи рисолати худ намерасем. худро дар ҳошияи таърих хоҳем дид. мо дигар ҳақ надорем ки хато кунем, гуфт Саркисян. ба боварии сиёсатмадор Арманистон аз рӯи шакл ҷумҳурии президентист, аммо на аз ҷиҳати мазмун. ӯ ҳамчунин афзуд ки президенти ҷумҳур ва хонаводаи ӯ ҳадафи гурӯҳҳои мухталифи сиёсӣ мешаванд ки на он қадар ба дастовардҳои ниҳоди президентӣ ба нафъи кишвар манфиатдор ҳастанд. Саркисян дар поёни муроҷиат ба артиши кишвар ва ҳамкоронаш барои фаъолияти пурсамарашон изҳори сипос кардааст. ёдовар мешавем ки сиёсатмадор аз соли 2018 роҳбарии Арманистонро бар ӯҳда дошт. обу ҳавошиносони тоҷик пешгӯӣ доранд ки дар моҳи феврали соли равон ҷумҳурӣ бо зиёди борон, барф ва барфи тар дар назар аст. ҷамила байдуллоева, муовини директори агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон хабар додааст ки давоми моҳи феврал ба амал омадани боришоти шиддатҳои гуногун дошта дар назар дошта шудааст. ӯ гуфт ки дар вилояти Хатлон ва водиҳои ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ноҳияҳои водии Доманакӯҳӣ аз меъёри иқлимӣ 1 дараҷа баланд пешгӯӣ карда мешавад. дар водиҳо аз 3 то 8 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. давоми моҳ зуд ба амал омадани боришоти борон ва барфи тар аз эҳтимол дур нест. дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. байдуллоева афзуд ки дар водиҳои вилояти сух дар ин моҳ ҳаво аз 3 то 7 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ то 5 дараҷа сард хоҳад шуд. давоми моҳ тағйирёбии ҳарорати ҳаво дар назар буда, дар водиҳо шабона аз 1-6 дараҷа хунук то 6 дараҷа гарм, рӯзона бошад аз 2 то 7 дараҷа гарм то 14 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 2 то 7 дараҷа хунук то 15 дараҷа хунук, рӯзона аз 0 то 5 дараҷа хунук то 7 дараҷа гарм мешавад. миқдори моҳонаи боришот дар ҳудуди меъёр дар баъзе ноҳияҳо аз меъёри иқлимӣ баланд пешгӯӣ карда мешавад. дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд, қайд мекунад Байдуллоева. ҳамзамон ба иттилои муовини директори агентии обуҳошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон дар ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтори кӯҳисони Бадахшон моҳи феврал дар баъзе ноҳияҳо аз меъёри иқлимӣ 1 дараҷа баландтар пешгӯӣ шуда 0.5 дараҷа хунукиро ташкил медиҳад. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоъоти хабар. то барномаҳои дигар танзияту пирӯз бошед.